Слушай, а зачем тебе этот черепах? Мне понравился. Еще я трахнуть будем 1 год. Ебать будем. Блять, как можно черепаху? Ҳамада салом алейкум, бардор хуш омадем ба канали Сим Шарипов. Бо шумо ҳастам Муҳаммад Шарипов. шуморо дар пеш бисёр ҳам проектҳои ҷолиб интизорае ки ман дар бораи ин проект дар охири видео гап мезанам. Айни замон мешава як видео аз рубрикаи хабарҳои паданлатский, яъне ки чунин рубрика мо дорем. Чунин хабарҳое ки шумо ҳоло тамошо мекунед, агар дошта бошед дар телеграм канал метавонед рӯй кунед. Як чандтаи дига ҳам ки хабарҳои падский бо ма дорам дар оянда мешава. Видеои имрӯза як видео ҳастае ки хеле ҳам як тараф ғамнок ҳам астае бигем, хеле ҳам видеои бетаъбае, лекин дар бораи гап дар бораи худи видео нарафтаестае. Ман дар бораи як чанд масъала мехоҳам ки бо дар ин бора гап занам. Муҳимаш инае мо чӣ гуна ин корро қабул мекунем ва чӣ мегем дар бораи ин корро ва ин корро барои чӣ мешаванд. Ва пеш аз дар бораи ин ҳодиса гап зан, ман як канала дар шумо тавсия метавонам ки агар ки мо ин канала ба 100 000 шумораи подписчикоша оварда бирасонем, як чанд нафара ман худам назорат мекунам ки бе пул ба ҳаҷи умра мефиристем. برای مسلمانان جایز نیست که آنها را جشن بگیرند و تهنیت بگویند و در آنها اشتراک کنند. اینچنین در این روزها به کسی هدیه دادن. ссылкаи канал дар подсказкаи видео ва дар описанияву комментарияи ҳами видео закрепит кардагиае. Ва агар ки бихоҳен ба суми нақд ҳаҷи умра бирен, марҳамат, номро дар болои экрани шумо. Яъне ки бардоро тамошо мекунем, хубтараш аввал мехонем. Дар як телеграм канал новости мебория ки дар ман рӯй кардан. В Нижнем Новгороде словаки провели антимигрантский рейд. Ин муҳима, бардоро гӯш кунед. Антимигрантский рейд. У одного из незаменимых специалистов нашли видео интимного характера, где он совокупляется с черепахой. А еще у одного следственные действия против осла. Яъне ки худи ҳамин видео, худи ҳамин, яъне ки аниқтараш пеш аз оне ки видеоро тамошо мекунем, аллакай маълумай одами баақлда ки ин гуна хабарҳо барои чӣ мебироя, мақсади ино барои чӣ ва чунин текстҳо барои чӣ падбират карда мешавад. Яъне ки дар инҷа гуфта шудаги касе агар русиро нафаҳма, дар Нижний Новгород гузаронда шудаги рейд барои зидди мигрантҳо. Яке аз незаменимых специалистов мегӯяд, яке аз специалисти зурда ки ҷои ӯро ҳеҷ кас гирифта наметавонад, видео ёфтанд ки дар онҷа алоқаи ҷинсӣ намоиш дода шудаги бо ки бо самбақа. Яъне ки ҳамун видеои ҳамун чизое буда ку зебо самбақа, конкурс зебо самбақа. Яъне ки ҳамира ё вайшавай кардиян. Як тай дигаш да мега видео ёфтанд ки яъне ки таҷовуз кардай хара. мо дар бораи ин ҳоло гап мезанем, яъне ки худи видеоро ҳам мебинем. Бале ҳозир бисёр бардоро мегӯянд мисол ин тоҷик буд, дигаш не бардоро дар бораи тоҷик будан ё ки чӣ миллат будан, вообще мо дар ин бора гап намезанем. Гап дар бораи дигар чизае. ҳоло мо албатта ки видеоро тамошо мекунем ва фикру андешаи худмонам мегем ва шумо ҳам метавонед дар комментария бирасонед. лекин пеш аз ин кор тавсия метавонам бардоро шуморо шифоҳиҷомара ки метавонанд шуморо бепул ҳиҷома кунанд, но то моҳи шарифи Рамазона. Барои ҳамин хотир шанси беҳтарина аз даст натиҳен. Ва ҳамчунин иё доранд дороҳои гиёҳӣ ки шумо метавонед дастрас кунед, аз онҷа харидорӣ кунед. На танҳо дороҳои гиёҳӣ, бештару бештар чизҳои ба саломатии одам фоиданок доранд. Номро ва адрес дар болои экрани шумо. Яъне ки якум видео дар бораи самбоқа, зебо самбақа. Размером по... Блять, как можно черепаху? Подумайте, блядь, черепаху. Фантазия работает. В розовых кроссовках. Уроды, блядь. Яъне ки дар инҷа нишон дода шудагие ки як одам мақсад зебо самбақаро расида. Бале бардоро инҷа бисёр одам да хандаш мегирад, бисёр одам тавба мекунад, бисёр одам ғазабӣ мешава. Лекин гап дар бораи ин нестае. Мо бояд контексти гапа фикр кунем. Пеш аз оне ки мо дига видеошо албатта ки тамошо мекунем. Лекин контексти гап чие? Окей, шумо антимигратсиони рейд гузарондем. Рейд барои чие? Тафтиш кардани ҳуҷҷат. Савол дар инҷа ба миён меояд ки барои чӣ шумо телефони шахсии он одаморо тафтиш мекунед? Телефони шахсӣ ин чизи шахсие. ҳатто агар одам ягон ҷинояти дигарам карда боша, ту дар асоси ҷинояти ҳамун бояд гап занӣ. Кам ҳолатҳое мешавад ки уголовни ягон корҳое мешавад ки баъдан телефон ин чизи шахсие. Дальше тамошо мекунем. Где отключи свое счастье? Слушай, а зачем тебе этот черепах драть? Ну нормально, то есть как бы
Ну, блядь, кто-то Ишаков ебет твои друзья. Ты черепаху, блядь? яъне ки нигоҳ кун, ира дар бораи самбақа гуфтаистае, ин одам негуфтаистае ва маълумае ки хушрувак маҷбур шон ва застави чун кардагиянд ва ҳами самбақаву хар ино як баҳонаам барои сиёҳ кардан, барои бадном кардан. шумо фаромӯш накунед ки ман дар бораи рейд гуфтагӣ будам ки рейд барои чӣ мешава ва Рамзия Ортиқова баромада гуфта буд ки барои онае ки мо кредит телефон мегирем, айфон мегирем ба войма мекунем. Скорее всего айфон дасти худаш кредит будагия. Хидме айфон 15 Pro дорум. Ва пушти русову властои руса гирифтагӣ буд. Аёто наброрини кора. Лекин ман гуфтагӣ будам дар ҳамуҷо подробна ки барои чӣ коро ин карда мешава. Ки баъдан буромадан бо паставид кардан, махсус тоҷикора, узбекора, мақсад ҳами мигрантҳои Средни Азияра. Паставидҳо чӣ гуна буд? Паставидҳо ҳамин гуна буд ки махсус одамора мемонданд дар сайтҳои знакомства ё ин ки одамое ки бошад дар сайтҳои знакомства ода менависонданд дига одамо ва паставид мекарданд, мерафтанд меқабиданшон. Ман намегум ки як миллат хубай ё ин ки безебай, миллати хубу бад намешава, мешава одами хубу бад. яъне ки ҳамин корое ки дар ҳамин ҷа рух додагия ростӣ бошад, дурӯғагӣ бошад, фарқ надорад. ин гап дар любой кас, дар любой кор ин хел одамо ҳастанд. ҳадди ақал ман бовар надорам ки ҳамин одаморе ки ба ҳамин гунаҳгор кардистанд боварим просто намея, лекин боша ҳам ин имконият дора ва чунин кор дар ҳама одамо ҳаст, дар ҳама миллат хар нокас ҳаст. лекин фикр карда накор контекста ки барои чӣ хотир инора мебароранд. Барои пас кардан ва барои оне ки причина шава бо сахтгириву бо проблемао бо мушкилотҳо дар сари муҳоҷир кунанд. яъне ки чӣ гуна сафпаденӣ мешава ки вақте ки шумо рейд мегзаронен ва аз ҳамун дуру одамое дарёфт мешава ки якташ самбақара расида, якташ хара, якташ як чиз дигара. Чӣ гуна чунин сафпаденӣ шидан мумкин аст ва бо дар болои ин ҳамаи одамо корои худшона дар телефон сабт карда бошанд. ягон хел сафпаденӣ наметавонад дар назари шумо. иниш як тараф, дигар тарафаш бо дубора такрор мекунам. шумо рейд барои ҳуҷҷат кардаистин. корои шахсии одамода чӣ кор дорем? ҳатто агар ҳамин кора карда бошам, бале мои тарафша овозе мегӯянд ки чӣ дар кора, мақсад фақат хар бидаи ты хара мерасӣ. Стили Рамзия ба фикрам дар Россия ки ҳастай, дар Русо гузаштагие. Ты рейд рафтӣ барои ҳуҷҷат. чанд сол пеш ин одам чӣ кор кардае бо кадом ҳайвон? хоҳару модари тра накардай ку? ҳаму рейд ки нагуфтаистам. чӣ дар кора историяи одама кофтан, телефони ӯро кофтан, ӯ чӣ кардай, кира чӣ кор кардай. Фаҳмидаистен? ин ҳеҷ ҷиҳата фикр карда накурай. Ман медонам оло бисёр одамо дар ин бора видео мекунанд, гап мезананд, фақат осуҷдат мекунанд, ана мигрант ихелӣ кардай, ана мигрантора фикр намекунанд ки ту ука рейд рафтӣ барои ҳуҷҷат. чӣ кор дорӣ дар кори шахсӣ? ин масъаларо гап зан накурай. Я азиз 20 лет. Я трахнорс будем ишак 2 год. Мне понравится. Еще я трахнул будем 1 год. Ты Мне трахнул понравится. Трахнул на ишака. Ёпта, ты есть жена? У меня нету девушка. Тоже жена нету. А трахал ишака зачем? Просто мне понравится. Я ебал на ишака. Меня 2 года назад. Меня понравится. Еще ебать будем на ишака. На мест 1 год назад. аҳамияти шумо бардоро ва дар ҳамин видео дида мешава склейка, яъне ки одам ҳатто русира намедона ва маълумае ки гуфтагианша ки чӣ бугӯ ва мурданакам задагианша лавиш кафидагия. иам сафпадени шида наметона. Ва одам гапша гум мекуна, записяк биз пауза мекунанд, даиҷа склейка дора. Бо айсар ҳамун гапора мега. 2 год 1 год мешава. ва бо гуфтаистам шумо бародаро, як бор логикаро кор фармонен. вақте ки рейд рафтем барои ҳуҷҷат, якум чӣ ба шумо корои шахсира кордор мешен, дуюм телефони дуруни телефона чӣ ба шумо мековен, регистрация аз дуруни телефоншай, сеюм наход чунин сафпаденӣ шава ки шумо як фирмаро ё ки равен як вагоне ки бечоро рӯбаро хованд ҳамаи ҳаму заафил бошанд. ман намефаҳмам пропагандаи дурӯғӣ барои номи мардума пас кардан чӣ гуна тупоист ки худ интихоб мекунанд. ман намефаҳмам ба ин дараҷара ки
ки не бале ҳаста одамое ки аз основной контекст фикршон мерававу дар ин тараф ҳама ман медонам ки ҷои дар камина ости баромадагиай комментариёшона бихонен ҳама ҳамро обсужда доранд ки оҳ нахоҳам хеле кор карда бошӣ ҳеҷ кас намеяд ки шумо дар кори шахсии одам 2 сол пеш чӣ кор кардаи какая тебе разница ту ҳуҷҷата проверка кӣ ира намеган Я 20 лет. Я на Ишаге трахнулась будем. 2 месяца уже на Узбекистан. Меня девушка нету. Я 20 лет. Я на Ишаге трахнулась будем. на Узбекистан бечора узбек дай бо ман мегум бо гуфтестам мо дар миллат кор надорем мо дар дар бораи миллат гап намезанем ва ҳатто ҳамаи мо мефаҳмем ки кори ё кардагиай ягон хел ягон чида қабул надорад лекин дар ин ҳолат иёра ман осуждат намекунам ман кори властҳоеро ки инами кора гузарондагиан гап дар сари наёай хова не хова бечора ман ку қасам намехӯрам лекин вероятности 100% ман дорам ки ҳамаи паставай ҳамаи барои бадном карданай ва аз ҳама дар як чиз дигааш бисёр ҳамаи хел чизоро мо мебинем муҳоҷир вақте депорт шудагиай даsto пушти сар нарушни қатӣ ба зону рафтестай ё ин ки қаторшон кардагиан ширинга истодагӣ турмаи уголовни гуноҳ қатӣ ин хел намекунанд одаме ки административни нарушени кардагиай дастош пусти сараш қаторакшон мемонанд дар замин шинондагӣ чорғовак рафт мекард дар куча туғри мегирад ё ки наёш ҳамаш дар пол дар калидор ба шикам задагиан дар ҳамин бора як бародарам дар телеграм канали ма гап зад фикрҳои худша гуфт ҳабашӣ салом алейкум радной ва ба фикри одам ман ростам ва мехоҳам як чиз дигаро добавит кунам бале бародаро ман медонам ки имконияти имрӯзаи муҳоҷирои мо шароити муҳоҷирои мо бештараш имконият наметад ки сару либоси хуб қатӣ гардӣ лекин ранги лангуливу рамзия нагарден ранги бомж нагарден ҳаракат кунен мақсад ришай мондагӣ як културнак ба сини солот мақсад рамзияву хелишнак рангуливу як ҳамин сини солот қати туғри бигира афта андомат қати туғри бигира мақсад ранги юш тиқи мехара мақсад пӯшидагӣ тун ки чашмота калон ку нигоҳ ку подходкои кунти нест ҳамин мусалмон бошен мардак нахо ҳамин хел кунад як културнак кора мерай кори муҳоҷират ҳам агар кори стройка ҳам агар дошта бошӣ як рюкзак дар либосҳои кори табиғӣ то ҷои кор рафтан аз сар формаи чотка туга кун ва аз ҳама да як чиз дигараш нагузорен ки нисбатон рафтори безеб кунанд яъне ки чӣ хел бале медонам вақте ки шуморо қабидан уже шумо медонем ки графти кортон чӣ гуна мешавад вақте ки депорт мекунанд мисол дар ҳамон аэропорт нигоҳ мекуниша сарошон хам бечоро нарушникҳо дар пушти гардазадагӣ шитонакӣ рафтестиянд ту медонӣ ки тира палубому депорт мекунанд нагузор чунин рафтор нисбат кунанд чӣ корот мекунанд тира намекушанд тира всё депорт мекунанд чизе ки кунӣ накунӣ тира всё депорт мекунанд нагузорен ту хиёл мекунӣ ки тарафи бачаи доғистонӣ ҳама хел рафтор мекунанд тарафи армяну чеченсу озарбойҷон ҳама хел рафтор мекунанд не мутаассифона ягон ҷои пинҳониш нестай чунин рафтор нисбати тоҷику узбекай мутаассифона боха ягон миллати дигар бошанд ва хеле ҳам камай ин хеле ҳам аламоварай албатта лекин бо ҳастанд ҳамин хел беномусо бо ҳастанд ҳамин хел чизое ки як паспорти российский ё ки як зани русӣ дар пеши чашмашон ҳамин хел хок мепошанд ки мегардан бо зидди муҳоҷир гап мезананд тоҷики худат мегарда бо зидди муҳоҷир гап мезанад ки худмон гунаҳгорем дигараш мутаассифона фикри ҳақиқатон бародаро дар комментария бинависен чунин ҳолатҳоро диден ҳама вақт поддержка кунен нагузорен ки мавзӯъро а як мавзӯъ дар дигар мавзӯъ бигзаронанд чӣ хеле ки лангуливу рамзия проблема кардан
хачон вақте ки мепурсишона ки буроен доказат кунен, мебуроя мега номи ту палангай, уша мегӯй бубуро доказат ки сини ӯ Рустам мега ки ту фалон кори. Бароен доказат кунен коро кардагитона. Ҳамин хелам нисбати муҳоҷир рафтори бадай. Всё, рафтори бадай. Ира пӯшондан дар кор нестай ба оне ки ӯ зебос ҳам ба қара расида ё ин ки қара дигара. И тема гузаронданай. Мазгӣ нашувен. Ҳама дар хайр бародаро фикратон дар комментария бинависен. Дар пеш шуморо интизора чандта проектҳои нав. Албатта ки хеле ҳам шумо да маъқул мешавад, хушҳол мешен ва дар бораи видеоҳои пешина ки чӣ хеле ки ман мекардам, страшилка ё ин ки видеоҳои расследования, албатта ки ҳама ё мешавад. Переживат накунен. Ман ҳеҷ вақт темаҳои хидма, мавзӯъҳои хидма напартофтам. Ссилкаи телеграм канал дар якум комментария закрепить шудааги бидурен дар уҷам бештар хабарора пешакӣ ва ҳатто хабароеро мебинем ки дар YouTube мумкин набарояд. Ҳама дар хайр то видеоҳои оянда.